Открываться, так открываться. Я не Салому алейкум, бинандагони гиромӣ, бародаро. Ина мастит мебинен, ки ина сина даридай, аллакай ай гнойный вай шидагиай, вообще безеб шидагиай. Ина ира фақат ягона роҳ дар ягона роҳ дар бой неметӣ, мекушиша, дига синаи намеша, бонидам намеша, ҳисоби мастит нест. Ине кушол шида, ине. Не синаи го. Не брат када дин, бародаро, синаи го инахи меғалтай дуруш, лавка лавка, немихи безеб шидаги ҳисоби мастит. Кани касе ки меёва кадом намуди маститай, дар комментария бинависен, то ки объяснить кунем. Видеои мо маъқултон ки боша, подписаться, лайк фаромӯш накунед. Игорь, а вас слушаю, как.